25 март чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ дар шаҳри Душанбе оғоз мешавад. Имрӯз варзишгарон аллакай аввалин тамринҳои худро дар шоҳроҳҳое ки қаблан муқаррар шудааст баргузор карданд. Новобаста аз он ки ҳаво хеле сард аст ва борон меборад, вале мутасаддиён кӯшиш карданд ки барои иштирокчиён шароити арзандаро фароҳам оваранд. Иштирокчиёни мусобиқа ҳам миёни бонувон, мардон, наврасон, параварзишгарон масофаҳои муқаррар гардида аз қабили 15 километр, 24 километр, 111 километр, 130 километр ва 175 километрро тай мекунанд. сабқатҳо аз намудҳои пойгаи инфиродӣ, пойга дар шоҳроҳ ва пойга дар роҳ миёни бонувон, мардон ва параварзишгарон доир мешаванд. Намояндагони 30 кишвари қурра аз рӯи нақша бояд дар чемпионат ширкат намоянд. иштирокчиёне ки аллакай ба Душанбе омаданд, тамринҳои аввалини худро доир карданд. Барои тамринҳо низ албатта шароитҳо фароҳам оварда шуданд. Ҳаво имрӯз боронӣ буд, ки ин барояшон каме монеа эҷод кард. Ба ҳар ҳол варзишгарон бо муваффақият машғулиятҳояшонро доир карданд. мо имрӯз ҳамроҳ бо ҳамаи иштирокчиён машқу тамринҳои худро доир намуда истодаем. Барои тамрини имрӯзамон як роҳи кӯтоҳро дар назар гирифтем ки аз 24 километр иборат аст. баъдан паралимпичиён дар масофаи 15 километр тамрин хоҳанд кард. албатта чанд рӯзи охир душанбе боронӣ аст. ин барои варзишгарон монеаи зиёд мешавад ва борон суръати варзишгаронро кам менамояд. умедворам ки ҳамаш хуб мегузарад. бори шашум аст ки чемпионати Осиё миёни варзишгарони имконияти ҷисмонияшон маҳдуд доир мешавад ва ин лаҳза бошад Душанбе мизбони он аст. чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ аллакай дар Баҳрайн, Миянмар, Узбекистон, Малайзия ва Амороти Муттаҳидаи Араб роҳандозӣ шудааст. Душанбе низ барои дар сатҳи баланди ташкилӣ гузаронидани чорабинӣ ҳамаи шароитҳоро фароҳам овардааст. масофаю масири он муайян ва барои гузаронидани рақобатҳо мутобиқ гардонида шудааст. чорабинии мазкур бо ташаббуси раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рӯйдаст гирифта мешавад. аз ин рӯ раванди баргузории он пурра зери назорати раиси шаҳр қарор дорад. баргузории чемпионати Осиё дар Душанбе имкони хуби муаррифии давлату миллат, фарҳанг ва тамаддуни тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. иштирокчиён аз омаданашон ба Тоҷикистон хеле шуданд, махсусан дар ин айёми зиндашавии табиат. чӣ тавре ки худи онҳо зикр мекунанд, дидани ватани Наврӯз барояшон накҳати дигаре мебахшад. خیلی خوشحالم که الان اینجا توی تاجیکستان هستم. خیلی دوست داشتم سالها دوست داشتم که تو کشور تاجیکستان شرکت کنم، ببینم مردمایی که به زبان فارسی صحبت میکنن. از مهمان نوازی و خدماتی که پلیس همراهان تیم دادن به ما واقعا راضی هستیم. امیدوارم کشورتون روز به روز بیشتر پیشرفت بکنه، به کشورهای فوق العاده پیشرفته تبدیل بشه. بتونید تو صنعت دوچرخه سواری مسابقات پیشرفت خیلی خوبی داشته باشید و اینجوری هم که دارم میبینم به این درجه میرسید. یادآور میشویم که رقابت‌ها 25 مارت آغاز شده تا 30 مارت ادامه میکنند. نقطه آغاز میدان دوستی پایتخت پیش بینی گردیده است.